шуморо ба деҳаи Навободи Сити хайрамақдам, нури дида, тоҷ бар сар мегӯям. Аввало аз номи тамоми бошандагони ҷамоати деҳоти Лои Шералӣ ва асосгузори сулҳу ваҳдати Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондиҳи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Имомалӣ Шарипович Раҳмонов ва сардори бузкашии пойга Ҷумҳурии Тоҷикистон Шермуҳаммади Шоҳиён ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Имомалӣ аз номи бошандагони деҳаи Навобод салому дуруди бепоёни худро гуфтаниам. Мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ, э ҳеҷ, зи баҳри ҳеҷ, бар ҳеҷ мапеч, дони ки зиёдалӣ чӣ мемонаду бас, меҳр асту муҳаббат асту боқӣ ҳама ҳеҷ. Имрӯза бозие ки ҷавонмардои Навобод Сити ташкил карданд, сухани навбатиро ба раиси федератсияи бозиҳои бузкашии шаҳри Панҷакент Раҳмонқул Каримов медиҳам. Оғози корро Раҳмонқул Каримов давоми ин бозиро худашон идома медиҳанд. Раҳмат, Ҳоҷибобо, қадамотон нури дида, тоҷ бар сар. Ҳамаи шуморо мехоҳам ки ягон таотон потон хор нахалад. Аз миллионта асп барои ман якта кӯдак пештар аст. Илтимос, ҷои худотонро гиритон. Ҳоҷибобо, сухани табрикӣ шумо бад. Салом алейкум. Ҳамдиёрони азиз, меҳмонони азиз, наздик омада. Пеш аз ҳама шуморо ба якумин рӯзи соли нави милодӣ табрику таҳният гуфта, барои ҳаматон хонаи обод, дастархони пуразнозу неъмат таманно менамоям. Мана имрӯз бо ташаббуси раиси федератсияи бузкашии бозии Зарафшон муҳтарам Каримов Раҳмонқул бо дар ҷамоати мо бозии бузкашӣ барпо шуда истодааст ки барои кас миннатдории ҷомеаи ҷамоати деҳоти Лои Шералиро мерасонам. Раҳмат барои дастгириятон. Имрӯз бо ташаббусу дастгирии як гурӯҳ ҷавонмардони деҳаи Навобод, ҳана дар деҳаи Навобод бахшида ба соли нав базми бузкашӣ барпо шуда истодааст. Ба ин ҷавонмардоне ки ба ин кор иқдом намуданду ин корро пешаи худ намуданд, низ миннатдории ҷомеаро мерасонам. Раҳмат барои шумо. Ногуфта намонад ки ин бузкашӣ танҳо барои он ки ҳамин чорта аспо давону дам гирну як чиз нест. Ин ба хурсандии мардум хурсандӣ зам кардан аст. Яъне тамошо кунед ки ҳамин рӯз мумкин ҳазорҳо нафар аз пишти ин бузкашия барои оилаш нон меёбад, ҳазорҳо нафар дам мегирад, истироҳат мекунад, боз бузкашия тамошо мекунад. Барои ҳаматон барори кор тамоми хушиҳоро таманно дорам, бозии хуш низ орзу дорам. Хонободу сарсабзу сарбаланд бошед. Хуш омадедтон. Ҳамаи шуморо бо фарорасии соли мелодӣ, гарчанде ки барои мусулмон дуруст нест, солгард аст, ҳар рӯзи хуш аст, барои мо сол нав аст. Ҳаматон муборак шавад. Тани сарда хотирҷам, тинҷахон бошед, худованди кунем тоҷикистон дар шумо бо сардаи худо барои олӣ ҳама вақт ҳамин хел офтобгоҳӣ бошад, тинҷ бошад, мардум тамошо бинем, инам як рӯҳияи идона, ҳама вақт рӯҳияи идона бошед ва ба мардуми Навобод раҳмати калон бо сардори ман Охунҷон агар гуфтем бояд бузкашӣ ташкил кунем. Ҳай ба сухани мо, чунки мо шогирди падараш ҳастем, сухани мо рад накард, ҳамин рӯза дастгирӣ кард. Раҳмати калон. Худо хоҳад аз ҷоиза мешавад аз номи федератсияи вилоятии ҷумҳурӣ, мумкин аввалин ҷоиза Охун бисупорем. Охунҷон раҳмати калон, Турсун Қодир ҳамаро раҳмати калон. Дӯстони азиз, имрӯз дар майдони бузкашии Шаҳри Панҷакент, деҳаи Навобод бори аввал звездаи тоҷик, ки дунё ҳофизо ҳастанд ва худи Тоҷикистон хос ба диёро, лекин Абдурозиқ имрӯз иштирок дорад, дунё мешиносонда. Ва дирӯз дар сафари хизматӣ омаданд, дар Дубай буданд, дар чӣ буданд, ман илтимос кардам, шаб мошин шудам, гирифта омаданд, ки ҳамин мо мухлиси буз ҳастем, мухлиси асп ҳастем. Гуфтам омада табрик кунанд. Мана ҳозир Абдурозиқро сухан метиҳам. Абдурозиқ ҳамдиёри мо, Абдурозиқ ҳамдиёри мо, Абдурозиқ тамоми тоҷики дунё ҳамдиёр аст. Рост дигар мо фахр мекунем, шукрона мекунем. Ва мана ҳозир сухани ки бо розигии тамоми мардум, бо тамошобино, бо мухлисо метиҳем, бо Абдурозиқ медиҳам. Абдурозиқ, марҳамат, шумо барои рӯбои ҳаморозии саломат, марҳамат. Ташаккури зиёд. Ман вакили вилоятӣ ҳастам. Медонам, ки муҳтарам раиси вилояти Суғд ба тамоми қабили мардум кас эҳтиром доранд, ҳурмат доранд. Ва ман тӯҳфае, ки Абдурозиқ аз Дубай овардан, ҳатман бо ваъдаи ҳамри шумоҳо ман муҳтарам раиси вилоят мерасонам. Ман ин қамчин барои кишту кор шавад, барои кушоиши кор шавад. Муҳтарам ҷаноб дар паёмшон гуфтанд, ки 5 сол худо хоҳад мана дар ёри мана дар инҷа мешавад. Бо дастгири муҳтарам раиси вилояти Суғд кони ангиш кушода шуд, мана кор рафта истодааст. Дар кифти чапи майдон, дар деҳаи Мазори Шариф кушодашавии заводи симентбарорӣ ба нақша гирифта шуда истодааст. Худо кунад, ки ҳамаи ин корҳо ҷомеамон пӯшад ва сафарҳое, ки муҳтарам раиси вилоят ба Панҷакент шуданд, ҳамаш бобурат бо муборак шавад. Аллоҳу акбар. Дӯстони азиз, мо ҳозир гуфтам бо раҳмати бобои фоқадалам бисёр олими ҳақгӯ буданд, ҳақпарастанд ва имрӯз дар байни мо нестанд. Албатта, дар дили мо ҳастанд, дар дидаи мо ҳастанд. Ва фарзанди азизшон инҷо ташкил карданд ва модари азиз фарзанди бачашон ташкили гӯш кардааст. Дирӯз аз худи Москва хеста омаданд. Кани модар шумо? Бединҷа, шумо наврасед? Баромад. حاضرین، حاضرین، یاران، دوستان، السلام. صاحب این جشن، این توی، السلام. خاک پای هر که در این مخفی است، نور دیده روی مشکان، السلام. آفرین بادا شما را پهلوانان، آفرین. مرد زنهای دلیری تاجیکستان، آفرین. شرقتان ما را به دیدار شما آورده است. ای سزاواران میر و حرمت و شان، آفرین. رفته در حفظ وطن مردانه فرزندانتان، با پسرهای شما مردانه میدان، آفرین. همه شما دوستان، میهمانان، میزمانان، فرزندان، نبیرگانی که در همین بازی ملی جمع آمدگیم، خیر مقدم، نور دیده، تاجی بر سر، خوش آمدین میگویم. و به شما را در سال نو میلادی تبریک و مبارکباد می نمایم. بگذار در خاندانتان شم فروزان باشد، سربلند باشید، دسترخوانها پر از ناز و نعمت باشد. و میخواهم که هر سال همین برنامه در آمده در همین جا با بزکشی شود. همه شما را خوش آمدید بگویم. شما را آبرو باشد همیشه بلند از قله های کوهساران، در عالم بخت و دولت یار باشد. چنین از آرزوی جمع دوستان و برای همین تشکیل کنندگان همین بس، برای آنهایی که در همین جا خدمت میکنن، باری دیگه همچون مادر سری تعظیم فرو میارم، سپاسگزارم و میخواهم که همه وقت با خانه هاتان و خرسندی بالای خرسندی زم شود. در سال نو چه خواهم بر دوستان جانم وقتی سفید و آمین. خیر مقدم، نور دیده، تاج بر سر، خوش آمدید. برای رحمان کریم بار دیگر سپاسگزارم. برای همه آنهایی که در اینجا شرکت می‌ورزند خدمت میکنند، بار دیگر سری تعظیم فرو میارم. خوش آمدیتون. Аку шумо нестед. Раҳмати калон, модари азиз. Ин боиси хурсандӣ аст, боиси хушнудӣ аст, боиси таъриф аст, ки модар хиста омада имрӯз табрик кард истодам. Ҳам маҳфали иззат, ҳам худо кушоиши кор болои бикунад. Рӯзи якум ба ҳаматон муборак шавад, кушоиши кортон шавад. Майдон даромадан осон, мард шудан қийинтар мешавад. Полвон будан осон, лекин нон хӯрдан хел мешавад. Полвон за раҳмати калон бисёр бозор нақши истодааст. Лекин ба ҳамон полвон гуфта монам, ки вай рӯз дар ёри баъзе биёдо мекунам, пешон асбо доштам. Аммо кор накунам, ки бисёр имрӯз рӯзи ид аст. Хурсандӣ кардам, ҳам фикр кардам, ки барои ҳамин чӣ ки ният кардед, Худо ба он ниятон расад. Имрӯз як бозӣ ки дастаҷамъро ташкил кардам, мана Охунҷон, Турсун Палвон, Қодир, мардуми Навобод, мардуми Навобод аз мана Ҳоҷи Ҳамдам, Раҳматилло, мана Худо раҳмати Дилмурод, имрӯз бояд майдон майдони мардӣ аст, мардум майдони ҷасорат аст, ҳамто бояд зебо шу густариш. Майдон хона أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الهی آمین. و روحانیت گوشتگان این منزل و مکان، غریبان و شهیدان، بیکسان، بیچارگان، فروحانیت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم مردم معطر، فروحانیت خوش محمد ابی دردا، خوش محمد بشارا، فروحانیت اهل قبور دیهی نوابات و دوران، خدا خداوند رحمت راحم کن برحمتك یا ارحم الراحمین. Равшан Палвон худо кушоиш Аллоҳу акбар. Яъне Умарашон худо кушоиш Аллоҳу акбар. Сони майдони аз мо оилаи меҳрубон, аз мо модари Охунҷон, оилаи Худо раҳмат бобо сар дори Асанкоӣ. Hadi oğlum. Hadi yolum kısa da var. جابجا کردن نتونید. بسیار ناخوشی برای این نوبتی دوخت در سوریه میشود. بسیار بزرگ پلوان. بسیار پلوان. از موجود وقتم بای. آقا مثلا. مولان. مهمانها همراهی عینی از ارمستان حضور دارم شما و سردار گردان خداخواه نابود خداخواه من در سوریه می شود در باقی می شود افراس یا فرمان Samarqand shahri Obodon, Samarqand shahri Ozodon. Akun Artur nebiri Samarqand ya. Yo'q, palvon pul takiman buni do'don nashab, bilmiyor. Афросиёб паҳлавон бо аспи Самарқанди жандарози додири Афросиёб паҳлавон шинонку худо кушояша Аллоҳ акбар. Не, вай дастон намекунад. Вай дастон намекунад. Якум рӯз худо хоҳад рӯзи сиваи соли шуд, соли аввали сол аспи жандараш. Дуюм як сар гуз 600 сомон андои дӯстмурод. Баъд аз ин гов мешавад, баъд 500 сомон шавад солу. Хоб, як сар гуз 600 сомон андои дӯстмурод. Юна кисил бо бача? Аҳа, хола. Омин. در زمین دلت هرچی خواهد بود خداوند متعال رساند به همون مقصود زده تبر خسروت بر سر بام کبریا کردند تنتنه‌ها در زمین و پرتوه‌ها در هوا کردند موجود دل علیه السلام یاد کردند هر کجا که روی سوره شمس و ضحی در فکر بانوان باشد نگهبانت خدا باشد پناهت مصطفی باشد حبیب عزیز قرآن حیاتت یک عمر با ثمر باشد خدا سربلند باشد با دولت و به عزت و الله اکبر. الله بعد از همین از این میشد گو. حاضر من خدا خدا کشته. حاضر 300 سومو. حاضر. من میدان بودگی ما. منور منور. اصلا خود صاحبی من نیست. من سالم نیست. اگر دوست مراد بیاد اینجا. جای زندگیش همونجا همونجا. حتی همون چی؟ بعد از همین میشود از نام اکای بابادر خدا رحمتی یک گفت 500 سومونی. چیه چیه؟ مولا نکن من سر داشتم. یه گفتم که با کافتی بیارم. توسو پالون بودن همش نرم. من درو نرم نه. مردم باید گوش کنن، مردم باید تماشا کنن. آوازا. آواز вообще نیست حاجی. این میکروفون نه. ایزاد ایزاد. ایزاد پالون. یه همه توسو پالون. تکه چند کیلو؟ 100 کیلو. Azur. Hadi ki doktor var oldu şu. Hallos ya. Şanlı sinirli de bana çıkmadı mı? Acil. Kıymatçı o. Evet, kıymatçı o. Bilmiyorum, onu hiç de söyleyeyim. Bana dur, şuna. Yer musun Türkçe? O مردم باید دوست داشت چی باید دادن امام دوست حاضر میترمان اصلا میترمان دوست داشت قول فقر نیه؟ بیرم من میترمان بودش های ماماله ناخذ خنبرون بشردو اسمه پالون اسمه çok nazik maddedik وفق چقدر نوازد توسی دومی هر کمان رو Dur nara. من از سرشان بمیگیرم. سرش که بیام. هر میشی؟ Ya بشینه در بالا بلندی با بالا برا اگه ما میفهمیم ما رحمتی کنه مردم فهمن برو خزانه نه آواز همیشه در همیشه دیگه بینی به یکم کس دیگه بینی داخل تعیین این چیز ҳамин мардуми Навобод ба худошон як мои хос дорад. Аввал совхоз ташкил шуд, совхоз Навобод дар Панҷакент. Хоб, беҳтарин совхоз буд. Ман имрӯз ба хотири мардум Худованди Карим чӣ қадр ҳавое дод. Яке ва интернет падарот чимчиё гуфтшудагӣ буд. Ман худ ҳавое бинед. Худо кунад ба мурод расад. Инам як дили сафид аст. Ман баъди соати Худованд дили инам сафид шуд. Яъне соли назомда гирад тарф мешавад. Кака сабук шавад, афрос шо калон аст. Кака сабук шавад, бозӣ шурӯъ мешавад. Ин наволду سر پرسون پهلوان امام علی نه پرسون ما من این پول آن این پوش خب سال میدان میره اقدام بازار خدا رحمتی آنها واقعا همه یک یک دو 800 سومون بالا یک خلیج بوده بچه خلیج بود یک دو 800 سومون با بالا حقوق دیگرچی رسول بالا همین جوامردی کردید مردم نوبت دیدن خود بازی یک دو 500 سومونی بالاش با دوتر بر گو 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 Худо ман имрӯз дар майдон як модар буданд, 100 сола буданд, соли 100 ба. Худо акл мавзӯъ апишон будем. Худо аллоҳ шавад, ҳозир ба солашон қариб як сол омад. Ҳай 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 ҳай, хешам ҳай. Чӣ? Бо чӣ? Чӣ? Аз даврон хешам ҷанг намекунад, худаш медонад чӣ. Чӣ чӣ дорад? Чӣ даврон худаш аз ачилор аз би доктор солим ҳа? Чӣ чӣ худаш? Даврон аз докторам напидиё, хона доктор. Хоб, майдон бо бол меравад якта гол, 500 сомонӣ. Баъдан худ. Боз майдон ба ҳамон гол меравад ки давонда оварда буд. Майдон бо ҳамон гол бо 500 сомонӣ. Ҳамева ҷангаи худо бо будаҷон соришмон кунад. Ҳама шогирдои худо раҳмат бо будал. Я болем ма? Болем болем. Ному чӣ? Ако икром боле ҳам боле сомона. Ҳозир ако икром. Ако икром 600 сомондан болосла. 800 сомон шуд. Аз ном ако болодан 800 сомон пул якта гол. Ва боз сомон. Ҳоло модар раҳмати буданд, солашонро рақами чанд ҳаст, ҳамаки соли мо меҳод худо хоҳад. Шуд, шуд, шуд. О, доллар. Якта гол майдон ба 800 сомонӣ. Якта гол 900 сомонӣ. Касро пул битанед дӯстараза. Майдон ба якта гол анноми Худо раҳмат акои бобадал. Солима ва килоро ман чӣ будам? Бозор бисёр одами ҳаққу буданд, ростгӯ буданд, одами рост буданд. О, мана, 900 сомон шуд, окей? Оли 300 надодед шумо? О. Медонам. Якта гол майдон ба ҳай 300 минус 600 сомон май. Добав кардан осон, минус кардан осон. Акои соҳиб дӯсти мо инҷа 100 сом доданд, болои солим ҳозир болои солим модарашон буд, мумкин боз 100 доллар пулш мекунад. Хайр бибинед. Ба номи Худо, агар модари ман зинда бошанд, ба Худо қасам. Ҳаминҷа болои 10,000 доллар омад. Яъне полуро 1 2 3 4. Ин солим хеле хеле зиёд. Худо барорш диҳад, Худо кушоиш диҳад, Худо насибатон кунад. Бобои одами ҳаққо буданд, ба Худо қасам мана. Дидед гов чӣ қадр меҳнат карда биёрад. Мева гиред, ҳай мева. Якта гов. Ин тараф пеш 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 пеш. Пеш пеш. Аз Абдураззоқ шом раҳмат ако. Ҳамин аз милисо шумо зур хатар. 4. Rustam, Ракети ёрӣ 1600 сомон. İsmat Dağlı 10 yok. Ne. Палавон 1700 сомон нест? 1600 сомон ман худ шумо нагир. Аз деҳи Урметан ҳамроҳ шуд. Аз ки? Аз акои Палавон. Не, вай ками. Хоб, гӯш кун. Вай вай Исмат! Вай кане вай ки? Мошин. Хоб, ана кун. Хоб, анум акор ҷавали, акор ҷавали ҳама нақд медонанд. Солҳои сол пайдо ба даврум бузкати зӯр рақиб буданд. Ҳозир худшон инҷо иштирок доранд. Якта буз болошу анном Турсунпалвон дамахта мешудааст. Ҳаги, якта буз. Бололо. Вай нав акӯ муҳаммад меҳмон эҳтиром кард, солим чор тақсим кардем. Дигар ягон кас ба умед нашад, ман солим тақсим аз пила кардига ма мекардам. Ина фаромӯш кунед. Аз худ навобод берам аз дасти ман кам ки гапи басум буд. Касе ки хабар дорад барои худаш, вай ман хабаршуда наметарсам. Болои солим акор Раҷабали 100 сомона. Аз номи Ҷаҳонҷон Небериш худтон, аз номи Абдумир акои Бурҳон Навободӣ. Мо аз чӣ мегӯем мо? Ина даст медодам. Боло бардор ки бошӣ. Снайпер. Ӯзбекӣ 100 сомон маънонако аз 5 рӯз е маъно айб намедонӣ ту 100 сом 100 сом кардӣ соҳиби асли зур не аз номи маъно ҷои мо ном аслаш чӣ буд Ахтар якта буз 1000 рубли русӣ 50,000 ӯзбекӣ 100 сомонӣ маъноно аз деҳи 5 рӯз кани 5 рӯз ҳайду Haydi. Takip Beş ismene ver baca es beş. Takip diyorum kani. Korkma. Test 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 test. Yercum. Yercum mardım var tamaşa kıran. Ben kapitan bağlı. Hadi bakalım. O öğretti bu eşarmanda dedi gör. Ben nasıl dikkatli olmazsın. Anladın? Хоб, болай ҳамба анном болай ҳамба. Солими асли никома сабзак нитоми. Лавай. Мошин даст досун. Чи? Мошин. Мошин даст досун, даст досун. خیلی دیگه خیر. اما ای یکی بالا باشه دو تا بچه این دیگه من فقط پندو بالا سالی مربع یک تا پوز هزار روبل روسی 50,000 ازبکی 100 سومان آنو 5 روبل 100,000 یورو یورو چند پول میشه؟ کی میدونه اینا؟ این چند پول میشه؟ 100,000 یورو 1300 سومان گرون رام از پیرونی که تحصیل می‌کنه باشه هرکی سیاسی عدمانو علیشو همین سالی بیاد خدا خواهد از نام صاحب نیکو صاحبی جان آوردن حاضر این پول رسی چند پول می‌سازن؟ یک دو سه این چند پولی؟ چند پولی؟ 400 تومن میلیون یا بیا این سالی اقای عبدالمامون بودن؟ آخر صبح دیوماجا بیا گل بیا از بکی؟ از بوی فتاح بیا از یاره گل پالامون نومت دزار آخر صبح پالامون بیا یک تا گوز یک بغدادان یونان یونان رو ساتنیم یک هزار از عبدالمجید نامش ترمیناتور از عبدالمجید نامش ترمیناتور کلام بجی؟ موقع موقع از تو از نام صاحبی اسب دیکو مال بازسازی به هم زنگو یک دو هزار 300 توم پلس یک دو سه 600 سومون هر تک فتو از نام صاحبی نیکو صاحبی جون تو سازی یه ماشین رو بیار کی؟ حاضر یه ماشین عیدوتره هر دو تاکو 300 سومن اصابی نیکو اصابی نام صاحبی نیکو صاحبی نیکان تاییر نیستاد است صاحبی جون قدر یک چیزی که خواهم می‌کرد خدا خواهد لازم معلوم تکای با هر دو پرتا از نام صاحبی نیکا و صاحبی جان هر دو جون 680 تومن 22 فوریه 22 فوریه Мана соҳиби никоҳ ки соҳиби Паёнам рӯзи 22 феврал. Фаридун, э Фаридун, даст баландтар бардор, як кичик. Я бала дастат. Э, калими никоҳ чи гап аст? Рӯзи 22 динам. 22 ҳама марҳамат. Майдонча худашон интихоб мекунанд, рӯзи кунанд, рӯзи панҷум ҷой ба Е, ту чӣ мемонӣ? Ту хон, ту? Я шутур? Ту арақ хӯрдӣ? Мана башир Фаридун ҳамон бирад, ҳама қилбан ҳамин. Якта шутурим мондааст. Омид. Худо кунад ки ман тӯй кунам бо хизмат Аллоҳ акбар. Шутур бия хизмат кунам. Шутур памон, тайёр кун бинед. Аз ҷое ки собиду никоҳи Фаридун ҳастам ва Худо хоҳад зур бизанад. Хоб, ин аз дияни ёри Иззат паҳлавон. Аз шукри ёр филмандар. Ду. Офарин. Ҷон паҳлавон аз деҳи худашо. Ман эҳсосам тоҷикӣ ист русӣ. Ту расай рафтем бо? Ма. Ино бурда той фармон қул бетӣ. Рӯзи мана аз ки? Аз шукри ёр аз деҳи филмандар. Мошин билем, ҳа? Ало поча. Ай номаш ҳамашин билас, ало поча билас. Эй номи дӯстмону шукрам дек чиз. Чето? Чуани мегӯӣ? Акои Абдулазиз раҳмат. Оли гӯш кунед, не, не, не. Қодир шуд, Қодир паҳлавон? О, таке як қодир? Қодир рӯз як так тохтагӣ. Ҳоз соано ҳудуда якта буз. Боло шуд 500 сомон аз номи ҳеҷ бошад дод. О, 500 сомон аз номаш, аз номи вай не фозил немаид. О, фозил номаш омад не. А? Мана, бо сазон худшон. Аз номи умр, ин умра намон бо пул ҷо шуд 500. Мехоҳам дар суҷина Ғолиб паҳлавон, хоб, воқеон. Босорда Даврон паҳлавон, Муқим паҳлавон, Хахол 22 деҳаи Амондара. Хоб, 22 феврал, ани мана ҳозир эълон кардам. Фаридун Неко Собит. Ҳар Собитро зур меро бо ҳамошон. Ҳама марҳамат, ха шукрони худо бузкаша. Бузкаша дар рӯи рӯйхати мо ҳоле ҳаст, якчанд дигар, даҳ дувоздаҳ дигар аст. Ҳозир така меравад, ҳозир така истодааст аз номи Фодил паҳлавон якта буз 1000 сомонӣ. Мана Абдурозиқ Парвоз Омидова пешвои мақсуди Абдурозиқ шудааст. Аз номи Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент шахсан аз номи худам як той тӯҳфа Абдурозиқ ма. Аз гарчанде ки аз тои зуд тӯҳфа накун, Абдурозиқ кораш бисёр меравад, Худо субҳонаҳу ва таъоло боис той тайёр мешавад. Саломат бошед, ҳама ҳамин ёрикон, ёри худо шумо. Мавло. Ҳозир. Ҳа Мавло. Ҳа Мавло. Ҳа Мавло. Мавло патро. Qo'shini sobit kidi, etti balozda ham qilib qo'shilsin. Chiqib bo'lar, chiqib bo'lar. Qilib so'zlarni, gidiyor. Gidiyor. Xo'p, mana solim bo'g'ma, solim bo'satsin son. 400 сомонӣ, вай солим 300 сомонӣ, собит дудам гирифтан рӯси буд. Эй ҷаҳон. Ой, капитан! дода мешавад, бисёр ҳурмат мекунем. Хоб, ман болои шумо мебарам, сар инро ман мемонам. Бозӣ бисёр хушрӯ мешавад. Ман сипура кидод бисёр дай. Аз деҳаи Кулул бори аввал соли номаҷи Рӯҳулло 200 сомон зам шуд. Солими соҳиби неко, ин неко ба гуфтан нест. Асли шоҳбача номаш неко. Молодец. Ман аз ин давом тон. Хоб, ман аз Собиҷон 200 ҷамъ 2000 сомонӣ. Эй, чӣ дорам? Шумо бисёр кунад, эй. Собит, ҳар рӯз ту ман бо алоқа бошӣ. رئیس طلای تاجیک نیوفته فرمای می‌بینید. وعلیکم السلام. رئیس طلای می‌بینید اسب رنگ طلا. این ماده اسب توسیده. Зарраи газ зар биҷӯям аз Зарафшон нестам. Мана. Худоро шукр мана. Ҳоҷи хуш омадед. ҳоҷи баъд соли соли мемонед. Тамоми дигар бисёр одами тозам. Ҳоҷи ҳад маош мегирам. Маошам 15 боло. Одам чашма чӣ? Фарзандон бисёр фарзандои хуб тамошо мекунам. Иштирок ино дар ин бозӣ худаш як ҷашн аст. Ҳоҷи Ҳоҷи баъд аз ҳамин ман ака бародарам бозӣ медорем. Ҳамин солимро тақсим кардем. Этем солимро тақсим мешавад, ҳама медонад. Мардум ки ҷоша гирифт, баъд бозӣ давом медиҳем. Небошад, бозӣ ҷамъбаст мекунам. Оно дида бошад чикор кардам. Ана мекунам. Рафтанело. Мавлон парвоз мегӣ. Аз ҷонгир абдулло. Аз хоб, беширед бародарон. Мо эълон кардем ки касе ки биёрад солим 50 на 50 мешавад. Баъд ва чи? Мавлон паҳлавон берун буд, ёрам солим ой надодам. Ҳама эълон буд ми? Хоб, Миршон паҳлавон, Мавлон паҳлавон аз деҳи Фарор. Оҳо, гарила мехӯрем. Хоб, писаракҳои Фармонкул асп аз номи Чунғоқ, асби ҷайни худам Ҷаҳонгир мирисад. Солим 2000 сомон. Дар ҳузури шумо ман солим тақсим мекунам. Бошед дод, то ин мардум намоҳ ҷои чиз намерад. Хоб, 150 сомон додем, ман мекунем. Ту ба ӯзбекам тоҷикӣ. Гӯш кун. Мане 400. 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ey, 2000 تگه؟ خب دوستان پهلوان.